درباره زنگیری پسرای نو ولی ملدیاش دیگه خیلی دیگه کو همه خودش از قالی میره. دوری پیش بود که والدین از قالی میرفت یا برادر زنگیر میشه. навор сохта шудагии бо дастгирии сайти 1xbet дар инҷа коэффициентҳои зиёд ва бонусҳои гуногуна меёбем ки силкаш дар комментария. ҳамчунин агар бо промокоди ёвонӣ шумо регистратсия кунед барои пардохти аввалин тон 6500 рубл бонус медиҳанд. салому алайкум ҳамватанони шермаҳмадҷон, дар супидам хостем хотири шуморо шод бигардонем дар бораи зангирии писарои нав вали маладиёш диги хелши диге ку ҳама худаш аз қони меру. даври пеш буд ки волидайн аз қони мерафт. я биродар зангир меша хонаи арӯзшавандаш мера, падари арӯзшавандаш худӣ меша салому алейкум мекуна, маслиҳат мекуна, мега тақоиҷон ме як хизмат омадам пеш шумо. ҳамин духтари шумо хати хай мо отношение дорем, мехоҳам дар ҳамин зиндагӣ дасти духтари шуморо гирам. падарнам хеян нигоҳ мекуна, настроенияш не гуфта сағира ту девонии чӣ ту дасти духтари маро чо мекунӣ гирифта ни силикон багӣ чо мекунӣ запчаст куда гирифта сарбаланд буди. салому алейкум хонуваҳо ва ҷанобон, қиссаро нақл мекунем дар бораи тавзиқтон мефаҳмем. Трамп хати Меркел дар кабинети Трамп шудагиянд. Трамп мега ки гӯш кун мара, дидаси ҳами кнопкаро, ине кнопки сурх агар буҷуқум Европа нест, агар кнопки савза буҷуқум Китай вапше ба замин яксон, кнопки зарда буҷуқум оҳо расвоги сар меша, ҳам раҳгӯ мезана. Трамп ҳам хисраям меқапа. гӯш кун мега моми ман 3 та унитаз дошт, 1 та тиллоӣ, 1 та нуқрагӣ, 1 та фарфорови. вақте ки тоҷико Берлин даромаданд, моми ма ай тарша калидор данам рида рафт. зарбаланд боше биродаро.